هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا ابويا وهنا امي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا احفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا ابويا. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мехоҳам канали як апаи азизмона барои шумо шинос кунам. дар Москва бозори Садоводай магазиншон мегем контейнершон, номи каналшон мусулманская одежда. Силкаи каналшона дар якум комментария закрепид мекунам. Марҳамат подробности адресои магазиншона дуроен хутон бинен. дар контейнершон тамоми намуди куртаҳои мусулмонӣ, шарфҳо, абаяҳо, химараҳо, онче ки шумо дар рӯи экран мебинед, ҳамаша бо качестваҳошон, бо забони русӣ, тоҷикӣ гап мезананд, перевод мекунанд. ҳамаша медуроен, тамошо мекунед. апаҷонову хоҳарҷонои азиз, ҳатман дар каналшон подписатсия мекунед, номи канали мо салом мерасонед. номерое ки дар рӯи экран мебинед номерои худшонанд. баъд дуюм номершонам кадоме мехоҳам, мақсад шавҳаротон мехоҳанд, дар номерои мардакишон занг мезананд. занҳо худтон мехоҳед, дар номерои худшон занг мезанед. доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд тариқи почта. марҳамат, суханҳои моро медонем ки дар замин намегузорем. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. тамошобинони азиз, умедвор ҳастам ки киртаҳои маҳқулии дилтона шумо айана ҳамин канал ёфта барои худтона харидорӣ мекунед. беҳад киртаҳои бигем новинка бисёрай. ҳар рӯз почти бигем видео мепартоянд дар каналшон. рӯймолҳо, шарфҳо, сатрҳо, ҳама чиз дида мешава. марҳамат, дуроен бо худтон тамошо кунед. тамошобинони азиз, бисёр пурсидестем ки ма дар куҷоем. иншоаллоҳ ма айспас ҳар рӯз барои шумо кӯшиш мекунам навор кунам. киртаҳои новинка моро ҳам бисёр овардагем. иншоаллоҳ барои шумо навор мекунам. бисёритон химари мепурсиден. марҳамат, дуроен анамин канали апай Маликаҷонда химариҳои нав бромадаги овардагиянд. тамоми расцветкаҳош ҳаста. бинен чӣ хел фасон зебо. ма ай ҳамиҳо худам гирифтагим. бовар кунед, вақте ки мепӯшен аҷоибот да тана хушрӯ меиста, партофта меиста. беҳад качестваҳошон хушрӯвай. гап надорум да. бисёритон пурсида будед, да ид беҳад мо хушрӯ фурӯхтагӣ будем. почти ҳамаи химариҳомона мо да ид фурӯхтагӣ будем. ҳатто як одам 3-4 намуд заказ кардагӣ буд, 3-4 расцветкаша заказ кардагӣ буд. мана апай Малика бо овардиян повторна. марҳамат, дуроен духтарои хушрӯ тамошо кунед. химариҳои спеццветои дилтона вибират кунед, заказ кунед. тамошобино, пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат барои диққататон. тамошобино, гӯспандо раҳоӣ кардам. бичаран 2-3 соата бера нигаҳшон мекунам, мечаронамшон. ирӯз подавонӣ чиста мешам. подавонӣ мекунам ирӯз. ана гӯспандора мечаронам. неебне пеш гӯспандо давидеста мегум ту куҷо медави? ҳол беам во бироя. сабр намекунам. биёе уже алафа бине ба ҳузур мехӯрам. инҷа ҳӯйшон кардам. бичаран ақати Фотима дар ҷо гулят када мегардем. моака виде чӣ фасон шуда, ҷои мо хуш шуда, мошоллоҳ шуда. вай мекунем, охранят мекунем, охранник кор мекунем. биска духтарма шамолай берун. усу тур гирифтан. қад духтарам даим айсиб гарданем шуна. уҷа гудакора дидан барои ҳамиқа. да уҷа 2-3 бачака. устарак буремо. шамол. бинама, намабинама, дрост бе. Мухаммад, ты тоже иди. Все, Фроя.
тамошобинони азиз, кӯшиш мекунам ҳамин чанд рӯзе ки видео накардам, як лаҳ барои шумо ҳамаша монтаж карда партам ки чӣ гап хабарро шуд. Беҳад навигари бисёр иҷа бигем ай 9 май сар кардам видеома. 9 май бигем ки инам хали беҳад праздникакҳои хушрӯ мешавад дар пеши хонаи мо. веле ки бисёр меоянд шерхонӣ мекунанд. Иншоалло оли бо шерхониҳои бачаман мемонам. То набаъдам хеле мошинои қадимӣ дар деревни мо бисёрай. ҳама ми мошиношона мебуроранд. маям бигем ба ҳавас кӯдакома бурдам свор кардама. хаксиё равно охи бо ҳама сарҷамъ шавад. Чӣ хеле бо хурсандӣ мекунем. тозагӣ ва хушрӯгӣ ва бо беҳад ба ҳаво хушрӯ. саҳаро камтар ханак абедҳо ку гарм мешавад. бо баъди абед ҳаво ханак мешавад. инам хали мешавад. шумо чӣ хеле ҳама каса тамошобинони азиз созен, саломатиётон, фарзандотон ҳама каса хубен. бисёр ҳам хидмат бигем ки дастам намерасад зиқ шудагим ба видеоҳо комментарияҳо бигем омӯхта шудагӣ. ана иншоалло кӯшиш мекунам тез барои шумо видео кунам. партом иншоалло ҳаракат мекунам. раҳмат ки бисёр ҳам дар ватсап мепурсен, хавотир шудем ки чӣ ба видео намекунам. алҳамдулиллоҳ мо созем, фарзандо созанд. ҳазор раҳмат барои диққатон, барое ки мепурсен, барое ки менависен, бовар кунен. ҳам хидма бигем хушбахта ҳис мекунам ки вақте ки дар ватсап мепурсен саида ки ҷо шуди дигар видео намекунем. беҳад хурсанд мешавам. бовар кунед тамошобино, беҳад сахт қатитон омӯхта шудагим. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи суханҳотон, дастгириҳотон, барои суханҳое ки дар видеои навори гузаштаам як ҳафта пеш буд нависта буден. ай ҳамаи шумо миннатдорам барое ки видеоҳои маро тамошо мекунед. намедонам миннатдории хизмат дигар чӣ хел бирасонам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо тамошобино. марҳамат, видеои моро то охир тамошо кунед. Учитесь людям мужеству у тех, кого живили, всем зарывали следы забор жительских утех и не забывайте верность печали. Ведь тех, кого не стало за войну, кого сожгли, убили, растоптали. тамошобино имрӯз дар алов картошка бирён кадистам. имрӯз картошка шинондаем. на свет дорем на ов. намедонам чӣ гап шуда ки светомона ки бикушанд ово қоқ мешавад. ай сар иса на свет дорем на ов. соат 4 бегаштеста гиш намондем дига. хайда баклажкаҳо оби запас доштум. ҷа картошка сахка истам. тез кунем обед кунем. хай то соати 2 картошка шинондем. дуромадам хай намозакҳои пешина хондем. анак чӣ мекунем. картошка сирх кунам барои обед мона. ана чирам боимҷону гӯшта ёра да охир бирён мекунам. ҳозирашта як партияша бирён кунам бигирам барои кӯдако ва уша барои хидма. мардак қати мардак дикаса картошка шинондем. ними агарота шинондем. ними ҷои ҷуфкадагия ними дигаша ҳолӣ накардем. монда шудем. картошка бирёни аловӣ бо бамаза охи. шумо мехел мекунед ки ами бӯи дуд бамазаш мекунад. дастои сиёҳ қати шамолай. ҳаво мо на гармаи на хунук. фотима гӯспанд дастур кард. ина як гӯспанд мондугоник таваллуд кардагӣ буд. сиришка куҷо сиришка ди шапкаша гирифтаи пафтаяма шапри ҷав кадаю. тамошобино ана картошка бирёни ма бигем каси гӯш бирёну тайёр шуд барои мо иштиҳои таом. беҳад бо бӯи аловӣ мекунад, бӯи бамазаҳай барои шумо. касоме ки хӯрдастиам барои шумо низ ҳамчунин. иҷа боша тамошобино дуконам рӯзи мавлуди духтаракаш буд. деражаи духтараш буд 8 сола шуд. гуфт ки саида якта торт ки акма тортораку бисёр кадагим рецептора бисёр пафтагим. ҳамин хел бигем ки ҳар ҷо барои шумо навор кардам ки хай рӯзум беҳуда нагзара гуфта барои шуморам кам кам навор кардам. тамошобино коржик ма пухтам бигем. ина беҳад хушрӯ омад коржику машоаллоҳ шид. ҳоли ҷӯшай ханак шава. баъд кремша тайёр мекунам. кремш мекунам. падёмшам фасон омад. 3 тақсим кунам мешава.
7 дона тухм қатӣ. 7 дона параш сипсирха. икарат креми мо қатӣ сливки тоза укара фақат ба крем белария мекардам. Икарат бигем ки сливки тоза қатӣ кардам беҳад сливки ба маза хушрӯ. ай тамоми ҷо шумо метавонед заказ кунед. Бисёртон дар WhatsApp ман менависед, хоҳиш мекунам, охир ман намедонам, марам заказ мекунам, меёран, шуморам заказ кунед. Иншоаллоҳ меёран. Роҳи заказ куниш беҳад бисёре ҳами YouTube да ҳозир тамоми чи ҳаст духтарако. Тамошо кунед, ҳамаша ёд мегирен. Тамошобинони торт ма крем кардам, ой хай ҷаи ҷоша мешакм хушрӯ аккурат наш мекунам. Фақат ороишаш мондагия шоколад мекунам, ба яда глисат барг мекунам. Ана видео накардам, барки чанд бор видео кардагим, беҳад бисёр видео кардагим, хатм дига изо мекашам ҳами бисквита видео кунам, оли мегам фақат бисквит мекунӣ. ҳоли як торти навинка ёд гирифтагим. Тамошобино иншоаллоҳ уро ай саршавиш то охирша видео мекунам тона. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير тамошобинои рӯз самуса кардам, сипсирхи бадаш накардам. қоқақ меояд барои кӯдако. Ина бинед беҳад резонаки хушрӯ омадаи машоаллоҳ. Ана ки иша мегирем сипсирхак мекунем, хадам сипсирхака нас мебинем. ҳамнеам сирхана ак бигем ки чӣ хеле ки сипсирха охе несен қаватош. Бигем ки маълумай хушрӯ омадиян машоаллоҳ. тамошобино пода сар шудагия, лекин бузу гӯспандои мо пода намераванд ва мо пода мебарем, ино мегризанд, мебиёянд. барои ҳамиқа мо ба навбат бигем ки саҳар абед бегаҳ ягом соат хидмотқатишон прогулка мекунем, бо медорем шона ба назорат ки мақсад ягом ҷо ҳавли ягом кас надорем гуфта. ана иҷа уже бегаҳ шудагия, ман омадам бигем ки яҷо шиштма аяк лав гӯспандоян тамошо када уже бигем ки ҷа баъди асрай уже ҳаво бигем ки ҳолиам рӯшанай. адамиҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. ҳаматон